додгоҳи олмон рӯзи 22 март як паноҳҷӯро ки гуфта мешавад аз афғонистон аст барои таҷовуз ва куштори як зан абадан зиндонӣ кард. ҳусейн ховарӣ ки соли 2015 ба ягон санад вориди олмон шуд, эътироф кард ки моҳи октябри соли 2016 ба духтари 19-сола Мария Ладенбургер дар шаҳри ҷанубу ғарби Фрайбург ҳамла кард. додситон гуфт ки ховарӣ духтарро аз дучарха тела дод, баъд ӯро газид, роҳи нафасашро баст ва сипас таҷовуз кард. ҳамлагар ӯро дар ҳоле канори дарьё гузошт ки ҳанӯз зинда буд ва баъдан ғарқ шуд. ховарӣ баъди 7 ҳафтаи ҷустуҷӯи ҷиноӣ боздошт шуд. ин мард дар гузашта барои талоши куштор дар Юнон 10 сол ҳукми зиндон гирифтааст, аммо бинобар пур будани маҳбасҳо ӯро соли 2015 озод карданд. маҳкумоти олмон натавонистанд сину сол ва шаҳрванди кадом давлат будани ховариро тасдиқ кунанд. ӯ дар оғоз худро наврас муаррифӣ кард, аммо мутахассисон баъди санҷиши дандонпизишкӣ ва рентген ба хулосае омаданд ки ҳусейн ховарӣ метавонад аз 22 то 29 сол дошта бошад. то замоне ки муҷрим барои ҷомеа хатарнок аст, яъне то замони аз байн бурдани таҳдид, ӯ дар зиндон хоҳад буд. ин қазия намоишҳои эътирозиро алайҳи садри аъзами олмон Ангела Меркел барпо кард. бар пояи қонунҳои олмон ҳукми зиндони абад 15 соли зиндони бе имконияти бознигарии парвандаро дар назар мегирад ва зиндони баъди озод шудан таҳти назорати амниятӣ қарор намегирад.